беш аз 500 намояндаи ширкатҳои савиҳӣ аз 9 кишвари ҷаҳон ва роҳбарони ширкатҳои савиҳӣ минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон баҳри иштирок дар сеюмин форуми байналмилалӣ суғ чораҳои роҳи бузурги Абрешим дар маркази вилояти суғ ҷамъ омаданд. Баъди баргузории қисми аввали форуми мазкур, меҳмонону иштирокдорони он дар бинои муассисаи давлатии таърихию фарҳангии қалъаи Хуҷанд мулоқоту машварати иштирокдорон баргузор гардид. муовини раиси вилояти суғ Анвар Яъқубӣ доир ба имкониятҳои савиҳии вилояти суғ дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат дар ин самт ва бунёди инфраструктураи соҳа маълумот дода, қайд намуд, ки Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ бо принсипи сиёсати дарҳои боз бо кишварҳои олам робитаи дӯстонаро ба роҳ монда, имрӯз ҳамкориҳои мутақобилан судманд ба рушди соҳаҳои мухталиф аз ҷумла саёҳӣ замина гузоштааст. Гуфта шуд, ки манзараҳои нотакрори Тоҷикистон, обҳои мусаффо, кӯҳҳои сарбафалак кашидаву сабзавоту меваҷоти аз лиҳози экологӣ тоза, меҳмоннавозии тоҷикона, таомҳои лазизи миллӣ ва муҳимтар аз ҳама пойдории сулҳу субот боиси ҷалби бештари таваҷҷӯҳи сайёҳону меҳмонон гардидааст. ҳамчунин қайд гардид, ки дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти суғ ба рушди соҳаи савиҳӣ ҳамчун соҳаи афзалиятнок таваҷҷӯҳи хоса равона шудааст. бунёди инфраструктураи муҳими соҳа ба монанди меҳмонхонаву тарабхона, усочгоҳҳои замонавӣ, эҳёи макону мавзеъҳои тарихиву фарҳангӣ, рушди ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумлаи тадбирҳои андешидашуда дар ин самт мебошад. бо ёдоварӣ аз рушди соҳаи савиҳӣ гуфта шуд, ки соли 2025 беш аз 1 миллиону 400 ҳазор нафар сайёҳону шаҳрвандон аз 40 кишвари дуру наздик ба вилояти суғ омаданд, ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2024 беш аз 30% зиёд мебошад. бо назардошти мавҷудияти зарфиятҳои зиёди соҳаи савиҳӣ дар вилояти суғ ба рушди соҳаи савиҳӣ афзалияти бештар дода шуда, ҳамкорӣ бо кишварҳои дуру наздик тақвият меёбад. илова гардид, ки имрӯзҳо дар муассисаҳои олии касбии ҳудуди вилоят факултаву шуъбаҳои махсуси сайёҳӣ бо ҷалби садҳо нафар ҷавонон ба таълиму касбомӯзӣ ба ин соҳа ҷалб гардиданд. аз баромадҳои мутахассисони соҳаи сайёҳӣ мо ба як хулосае омаданд, ки дар якҷоягӣ, дар як муттаҳидӣ байни ҷумҳуриҳо баҳри рушди соҳаи сайёҳӣ бисёртар корбариҳо бошад. баргузории форуми сеюми байналмилалии суғ чораҳаи бузурги Абрешим ин як такони ҷиддие мебошад баҳри рушди соҳаи сайёҳӣ. Я была действительно удивлена и потрясена тем, что действительно очень красиво все, очень красивые скульптуры, очень красивый музей, богатой историей. Также мы тут познакомились со многими туристическими компаниями. Получается, развивается туристический бизнес. Я сама занимаюсь туризмом, продвигаю именно арт-терапию, искусство Таджикистана, ремесленное искусство. И я восхищаюсь тем, насколько Таджикистан идет вперед со временем и сохраняет эту целостность культуры. дар идома муовини кумитаи рушди савиҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба имконияту зарфиятҳои савиҳӣ ва ҳамкориҳои кумитаи мазкур бо ширкатҳои савиҳии хориҷӣ ва ҷалби сайёҳон ба Тоҷикистон маълумот дод. مهمترین ویژگی که در ساحه گردشگری بین جمهوری اسلامی ایران و جمهوری تاجیکستان وجود داره و مردم عزیز ما خیلی براشون این مسئله اهمیت داره، همزبانی و همفرهنگی بین دو کشور هست. ما این همزبانی رو در خیلی از کشورهای دیگه نمیبینیم. این همه زیبایی و مهربانی رو در خیلی از کشورهای دیگه نمیبینیم. برای همین این اهمیت خیلی زیاد داره. مسئله دومی که هست، در کشور جمهوری اسلامی ایران زمینه‌های بسیار مساعدی برای حضور گردشگران و توریست‌های از کشورهای مختلف بالاخص مخصوصا کشور جمهوری تاجیکستان وجود داره که اینها میتونن با حداقل هزینه‌ها در کشور ما سفر کنن، سیر و گشت کنن. عموم مهمانانی که تا حاضر اومدن اونجا ما شاهدش بودیم بسیار خرسند و خوشحال بودن که اومدن اونجا آشنا شدن و همین احساسی که در ما ایجاد میشه برای همزبانی و همفرهنگی ما، همین احساس برای مردم تاجیک من شاهدش بودم که در اونجا ایجاد شده و بسیار این مسئله رو نقض میبینن. намояндагони раисату ширкатҳои сайёҳӣ, роҳбарони осочгоҳи минтақаҳои сайёҳии кишварҳои иштирокдори сеюмин форуми байналмилалии сайёҳии суғ чораҳаи бузурги роҳи Абрешим доир ба имкониятҳои худ маълумот доданд. баъди баргузории машварати озоди битубӣ байни роҳбарону намояндагони ширкатҳои сайёҳии кишварҳои иштирокдорон байни 21 ширкати сайёҳии ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Федератсияи Россия, Ӯзбекистон ва дигар давлатҳои иштирокдор шартномаҳои ҳамкорӣ дар самти ба роҳ мондани ҳамкориҳо дар соҳаи сайёҳӣ ба имзо расонида шуд. Сегодня мы подписали более 6 меморандумов, в том числе наша компания Памир Номад подписали меморандум с двумя компаниями, с таджикистанскими компаниями и узбекистанскими компаниями. С нашей стороны было больше 5 контрактов подписаны, и мы очень рады. Мы
с этой компанией мы очень сильно работаем. Наша цель – развитие туризма. میخوایم که در آینده ساحه سیاحی در جمهوری تاجیکستان رشد و ترقی یابد و میخوایم که مردمی که از کشورهای خارج وارد تاجیکستان میشوند همچون سیاح یا همچون مهمان ما تاریخ و فرهنگ خلق ملت تاجیکستان با همه مهمانان معرفی نماییم. من امروز شهری خوجند و مهان من سمرقندچه آش تشکیل کردیم به مناسبت دوستی خویشگری خویشتواری من سمرقندچه دو دیگ آشتم کردیم. سمرقندم با اساسی الانگه برنج استفاده میکنم. جدا شیرین، باتام، روغنی کنجیت. من روغنش یک 7 خیل روغنش هست. روغنی کنجیت، اینداو، سه دانه، خربوزه تخمش، بادام. من رو بیو کنده نشود. مهمانو اینجا بیان شما سمرقند رایتان البته دوستی ابدی شود. дар идомаи форуми байналмилалии саёҳӣ сух чороҳаи бузурги роҳи абрешим аз ҷониби сарошпази вилояти Самарқанд Абдуманон Нусратов ва шогирдаш Мунисҷон Тағоев барои кулли иштирокдорони форуми мазкур оши палови самарқандӣ бо истифода аз 7 намуди равған омода карда шуд, ки мақсад мустаҳкамии дӯстӣ байни ду кишвари бо ҳам дӯсту ҳамсоя арзёбӣ гардид. Қудратло Раҳматлоев, Азам Шарифов, Ахбор.